яъне ки бо имзои як қонуни нав дар Федератсияи Россия ин маълумот тааллуқ дошт ба шаҳрвандони Федератсияи Россия ва синну солшон аз 27 сола боло бошанд ба хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Россия даъват нашаванд. Ширкати дорувори Шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, як ахбороти нав баҳри шумо пешниҳод мекунам ва баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. Дар видео ҳатман лайк мондана фаромӯш накунед. Вазорати дифои Федератсияи Россия гуфт, намояндагони кадом касбҳо ба артиш сафарбар карда намешаванд. Намояндагони бахшҳои технологияи коммуникатсионии алоқа, молия ва воситаи ахбори омма дар доираи босиҷи қисми ба артиш ҷалб карда намешаванд. яъне ки бо имзои як қонуни нав дар Федератсияи Россия мобилизатсия эълон карда шуд ва навҷавонон ба артиш ҷалб карда мешаванд. аз ин ҷиҳат қайд намуданд ки бахшҳои технологияи коммуникатсионӣ, алоқа, молия ва воситаи ахбори омма ба артиш сафарбар карда намешаванд. гуфта мешавад ки дар доираи сафарбарсозӣ 300 000 нафар шаҳрванде ки офитсер запас бурихачона ба қайд гирифтагиянд ба артиш сафарбар карда мешаванд. ин маълумот тааллуқ дошт ба хизматдаъваткунӣ дар Федератсияи Россия ва оиди шаҳрвандони хориҷӣ қайд кардан мумкин аст. касое ки гражданствои Россия доранд оё ба хизмат даъватшон мекунанд ё ин ки не. айни ҳол шаҳрвандони хориҷие ки шиносномаи Русия гирифтанд баъд аз 27 солагӣ ба хидмати ҳарбӣ даъват намешаванд ва ба ҳамин далел ихтисоси ҳарбӣ намегиранд. синни даъвати ҳарбии хориҷиён ки шаҳрвандии Русияро гирифтанд метавонанд то 45-50 сол боло бурда шавад. чунин пешниҳодро роҳбари шӯрои рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳуқуқи башарӣ назди раиси ҷумҳури Русия Валерий Фадеев дар саҳифаи шахсии худ қайд намудааст. ин кирдор айни ҳол дар Федератсияи Россия яке аз даъвоҳое мебошад аз ҷониби муҳоҷирон барои ба хизмати ҳарбӣ сафарбаршон накунанд ва аз ҳамин сабаб ҳукумати Федератсияи Россия ба хулосае омад ки агар шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Россия шаҳрвандии Россияро гирифтагӣ бошанд ва синну солшон аз 27 сола боло бошанд ба хизмати ҳарбӣ дар Федератсияи Россия даъват нашаванд ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи захиравӣ ворид карда нашаванд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. кӯйбеш сити нависонда: ассалому алайкум, беҳтарин зинда боши ака ҳама вақт. азо раҳмати калон, худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон боша. ваҳдат тивей нависонда: салом алайкум акаи Сорбон 27 будрои хизмат мебаранд ё ки не? ответ жду ака. дар ҳолате ки агар 27 сола шида бошӣ, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошӣ. Сунатулло ҷонов нависонда: Сорбон брат, чива ҷавоб наметӣ? паспорти сурх дар споридем чанд қадар тайёр мешавад? то 9 моҳ ё ки 1 сола дери дер тайёр мешавад, вале айни ҳол бо тариқи чандин плюсҳо метавонем ки дар муддати 3 моҳ ё дар муддати 4 моҳ дастрас кунем. Билол Раҳмонов нависондай: агар воени билетет харидагӣ бошад, не ки навистагие не служил, мебаранд 50 солаям. дар Федератсияи Россия дар назар доштагӣ бошед, не, даъват намекунанд шуморо. давлатшоҳ нависондай: ассалому алайкум ака, барои сеюм патента получат кардан трудовой договор дорум, метавонам документома супорам. аз сари нав ба қайдгириша, бале, дар Федератсияи Россия агар ки шумо трудовой договор дошта бошед, то 3 маротибара бе граница гузаштан метавонед ки продлитиш кунед. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаҷон, дар ҳамин саволи ма ҷавоб надодӣ. илтимос ба ҳамин саволи ма ҷавоб де. мо дар оила 2 писар ҳастем, ҳар дуямон дар қайди хонаи тағоям ҳастем. бародарам фамилия ва отчестваш ба монанди тағоям ҳаст, яъне ҳамчун писари бобоям ҳисоб мешавад ва фамилия ва отчестваи ман аз падарам ҳаст. ман якка писар ҳисоб мешавам ё ин ки не? илтимос дар ҳамин саволи ма ҷавоб ден. илтимос: не бародари азиз, ти якка писар ҳисоб намешавӣ. и аввал ва дуюми ин ки бобои ту ё ки
ки тағоитатра фарзандхонӣ карда қабул кардагӣ нестай ва шумо ду писар ба ҳисоб меравед ба хизмати ҳарбӣ даъват мешед. Камилова нависондай: бигзор ин қонуни нави Тоҷикистон барои президенти Русия ошкор карда шавад, зеро набояд Русия шаҳрвандони Тоҷикистонро ба ҷиноят маҷбур кунад. ин қонун дар ҷумҳурии Тоҷикистон буд, вале таҳти амал нав қарор гирифтагӣ ва фикр мекунам ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дар ҳеҷ кадом давлат ба ҷанг нараванд. ҳамеша бояд мо ватани худмона ҳифз кунем ва ватани худмона ҳимоят кунем. дар дигар ҷоҳо ҷангу ҷанҷол кардан ягон фоида ва манфиате ҳам надорад. Ворис Давлатов нависондай: ассалому алайкум, акай Сорбон билет арзон мешава ё не акай Сорбон? ҳозирашда оиди нархи навои билетҳо ягон қарори нав нестай. информатсияи нав кишид ҳатман пешниҳод мекунем. Мубориз нависондай: ассалому алайкум братҷон, метавонӣ ки номерои WhatsApp-та бинависонӣ? Илтимос срочни кору дорам. касое ки мехоҳанд шахсан бо худи ман ҳамсӯҳбат шаванд, ин ҳамин номи инстаграми шахсии худмае. дар ҳамин инстаграм бидроед бинависонед, иншааллоҳ бекор кишидам ҳамсӯҳбат мешем. Азимов нависондай: салом бародар, ака регистратсия дани база надошта бошӣ, патент дорум, супоридестам, агар биқапанд депорт мекунанд, видварения мумкин мекунанд ё ки ҷарима мекунанд, чунки регистратсия ва патент яке аз ҳуҷҷатҳои зарурӣ барои шаҳрвандони хориҷӣ мебошад. Панчер нависондай: блогерҳои бесавод забони нобии тоҷикро хору залил кардед. заҳр бодо шири модар бар касе ку забони модарӣ гум кардааст. бародари азиз, аввалан ин ки мо забони тоҷикиро хуб қадру қимат мекунем ва мо ба забони тоҷикӣ ҳарф задастем ба фикрам. ҳамчуноне ки барномаҳои ма барномаи озод мебошад, то ки мардам суханои мара осон бифаҳманд. ҳозир агар ман китобатӣ бихонам ҳамин барномаҳоро пеш бибарам, ягон таъти боварӣ дорам намефаҳмӣ. ту шахсан худат баъзе аз кодекси моддаҳоро намефаҳмӣ. Анвар нависондай: ассалому алайкум ака, ҳамин картаҳои тоҷикӣ қулф мешава меган, ҳамин гап ростае ё ки не? Не, гап рост нестай. Аъзам нависондай: акай Сорбон, илтимос як савол дорум, ҷавоб диҳен. вақте аблава ба сарта меояд, ту ҳақ дорӣ ки лату кӯбшон кунӣ. мумкин нестай лату кӯб кардан, тимболе ки кормандони давлата. дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз моддаи 112 то моддаи 116 дар ҳамин маврид зикр кардагӣ ҳастанд. дар ягон ҳолат новобаста аз ӯе ки ӯ корманди давлат ҳаст ё ки нест, бояд ҳеҷ каса лату кӯб накунӣ. Мансур нависондай: салом ака, илтимос ответе, ма 4 сол шид бедокумент гаштаистам шаҳри Уфада. Тоҷикистон бирам депорт мекунанд ё ки не? барои 4 сол не, барои 4 рӯз бедокумент гаштан метавонанд ки депорт кунанд. ба ҳамин хотир ҳамин саволҳоро пеш аз нависондан як камтарак фикр кунед ки ҳуҷҷатҳое ки заруран шумо надоред ва бояд шуморо чикор кунанд. тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.